Assalamualaikum barodarjon. Juda ma dar videom Cam Mobile. Marhamat telefonoi behtarin, telefonoi khub, telefonoi naz, badili pir dastavkar, любой joy Moskva, Tojikiston, marhamat zang zaned. Хубо dastavka мекунем. Биё бидуно бародароро нишон дехем чӣ чизои хуб дорем, чизои наз дорем. Телефонои оригинал ҳама гарантия дорем, худам гарантия. Марҳамат. Kamron Mobile. Kamron Mobile. Ay taraf Samsung. چیزی که در کار برادر جان. الکترونی دا. چیزی که در کار. ببینن خدا رو شکر خریدارمونم بنیمند بسیار. برای چی؟ برای چی؟ مولای خوب کچستانی چیزای بهترین داریم به همین خاطر همه میوه. Telefonoi Narxi arzon. Narxi arzon. A można wraz? Сенош ҳам ҳамаш ҳастанд. Любой марка телефон, да? Шумо просто метавонед Instagramда навишед, иншааллоҳ атача мегиред. Салом алейкум дӯстони азизам, салом алейкум бародаро. Як сол пеш да ман муроҷиат карда буд як ду бародар ки ҳамин кӯмактиҷӣ фреб карда. Мо кӯмактиҷиро занг задем, бародар гуфтем ки ҳамхали гап чапай, насоти худат ҳамхали гапҳо ҳаста, ҳамин гап ҷондора ё не ки гуфт о ака ҳамин хешидагия гуфт хай пулоша вазвранд мекунам. Пулора вазвранд накард. Дар ҳақиқат доказательствои ҳамин кира дорум кӯмактиҷира ки мошенника беҳад одам бисёр мада занг зад. Хонашон роҳӣ кардагиан одам худи балҷувон дар хонаш. Бародарои балҷувон кадоми ҳамин кӯмактиҷира мебинед ё ки медонед ҷоша мара ҳатман занг занед. қатъи ҳамин мехоҳем ай пеш я бор шинем суҳбат кунем. Барои чӣ бародари хе мекунад? Тоҷикои худмона кидат мекунад. 170,000 кидат кардагия ози боя бародари дигарам. Дар канали Рамазон видеош биромада буд. Якби вай пулора бармегардонда вай ам мошенника дурӯғ вай бовар накунед. Дар ҳақиқат ин ози голосҳои наи бародара гӯш гирифт то што моро равон кардагия. Зинда бошед. Лайк, комментарияи хуб, кадоме ки комментарияи хуб мемона бисмиллоҳиррахмонирраҳим 100 та лайк гира комментарияш 1000 рубл падарка. Чиста хали бе ягон хали мушкилӣ. Комментарияи просто айти гапи хуб бинависӣ, шояд ҳамун 100 та лайк мегира 1000 сум просто так падарка. Гӯш кунед голоси бародар, мона боя бародар дигара кидат кардагия. Чекошам мемонем дар экран. Тамошо зинда бошед. Салом алейкум акай Комрон. Акай Комрон медонед чӣ гап шудагия? Карочи 170,000 да билет гирифтагиём. Ҳами 170,000 да билет гирифтам, гуфта ки чӣ шумо билет бисёр гирифтагиен, як мошин падаркай. Карочи ҳамхели ин бозӣ имрӯз меша, пага меша, ҳафтаи дига меша, ҳамхели айбан 1 сол гузашт. То ҳозирам фреб карда гаштай, каналша фурӯхт, номероша полни куштагиай. Хай бо номероша через я одам бо ёфтем, бо номероша бо кушт. Карочи ҳамхели кор шудагиен братан. 170,000 да билет гирифтагием. 170,000 да билет гирифтагием. 1 сол 2 моҳ шудеса, 1 сол 1 моҳ шудеса фреб карда гаштай. Карочи телефонора полни куштагиай.